Ассалому алайкум, дӯстони азиз, мардуми сарбаланди Тоҷикистон ва мардуми мошинхар. Дӯстони азиз, имрӯз числа 12 август мебошад ки навори мошинҳои фурӯшӣ фақат Daewoo Nexi-ро ба навор гирифтем, барои шумо пешкаш мекунем. Ва дӯстон, нафароне ки мошинҳои фурӯшӣ ё ки техникаҳои фурӯшӣ, агар хонаҳои фурӯшӣ барои реклама кардан дошта бошед, маро дар WhatsApp ман 911 32 44 44. Дар ин WhatsApp дӯстон сураташа қатъи маълумотҳои пурра аст. Равон мекунем реклама карда бо хости Аллоҳ мошинҳои шумо дар кӯтоҳтарин муддат фурӯхта медиҳем. Ва дӯстон, пеш аз навора сар кардан нафароне ки мошинхар ҳастанд, хоҳиш мекунем пеш аз яъне ки мошина дидан, мошина яъне ки харидан, хоҳиш мекунем пешакӣ ягон сум залог напартоед, ягон пул перевод накунед, барои хотире ки рафта мошина аз пеш бибинед, маъқултон кишид, залога дар дасти ҳамон соҳиби мошин битин. Зинда бошед, Аллоҳи меҳрубон нигоҳбон бошад. Ба ҳаматон тамошобини фарогатро хоҳон ҳастем. Ассалому алайкум, дӯстони азиз, мардуми муҳоҷир. Марҳамат, боз ширкати бародармон Хуршедро ба шумо тавсия медиҳем ки беҳтарин ширкат мебошад. 10 сола дар ҳамин кор таҷрибаи корӣ дорад. Барои шумо дӯстон, аз Москва ва Московский област гирифта ба ҳама ҷойҳои ҷумҳурии Тоҷикистон равон мекунад. Махсусан ба шаҳри Душанбе, шаҳри Бохтар, шаҳри Кӯлоб, шаҳри Хуҷанд, Панҷакен, Калхозобод, Регар, Дангарак, Ҷидикӯл ва ғайра. Яъне ки дӯстони азиз, ба ҳама ҷойҳои ҷумҳурии Тоҷикистон равонтон мекунад. Бо дили пур марҳамат равон кунед бо нархҳои арзон, яъне ки нархаш арзон мебошад. Нархи 1 килобор 4 та рақам дорад. Рақамҳои WhatsApp мондагӣ ҳатман дӯстон аз номи сомонаи мо Насим Тежи метавонед муроҷиат кунед. Аз номи сомонаи мо ҳатман салом расонед. хуб, дӯстони азиз, инак мегузарем ба якумин эълони имрӯза. Daewoo Nexi солаш 1995 сол мебошад ки объёматон 1.5. Коробка передачаи автоматикаи сӯзишворияш газу бензин кор мекунад. 4 та балони пачка часпондагӣ, краскааш сабсафед, мотор, коробка ходовой 100%, дискои простой, газу бензин ҳардуш кор мекунад. Гази Евро 4. Мошин гуфтагии дӯстони азиз ки тонировка дорад, яъне ки ҳуҷҷатҳои солонаш буҷдагианд. Қарор дорад Daewoo Nexi дар шаҳри Хуҷанд, нарша 25,000 сомониш мега, боз муомила дорад. Савдо дар назди мошин гуфтагӣ. Нафароне ки дӯстони азиз Nexi хар бошед, маромад дар рақамҳои 887 77 12 34 ба ҳамин рақам метавонед муроҷиат намоед. инак дӯстони азиз, мегузарем ба дуюм эълони имрӯза. Daewoo Nexi соли 1997, мотор 1.6, коробкаш механикаи, газу бензин кор мекунад. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. Краскаш сафед, ҳолатиш хуб, 11 моҳ тонировка дорад, 11 моҳиги ҳуҷҷат дорад. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 23,000 сомониш мега. Мотор, коробка ходовой 100%, чашкиёш варид надоранд, 4 диска балон пачка ва дискои простой, краска сабсафед мебошад. дар шаҳри Душанбе дӯстон гуфтем, нарша 23,000 сомониш мега, боз муомилаи хуб дорад. Дар рақамҳои 988 92 99 99 қад метавонед ба ҳамин рақамҳо дар тамос бароед. дӯстони азиз, сеюмин Nexi фурӯшиамон солаш 1996 мебошад ки объём-мотор 1.6, коробкаш механикаи, газу бензин кор мекунад. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. Чашкиёш варид надорад, 4 та балони пачка, дискои простой, кузовуш тоза буда шерунар, кондитсионер кор мекунад гуфтагӣ. Ҳамихел соҳиби мошин қайтидагӣ. Даро электропакет, ҳолаташ хуб, салоншам тозаҳай. Мотор, коробка ходовой 100%, мошин нахаду аз ҷо заводӣ мешавад. Документам чанд қайдига сӯрох дошта буда, утилизатсия кардагии тайёр. Нархи мошин бошад 15,000 сомониш мега. Мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Кони Будум. Дӯстони азиз, маромад нафароне ки Nexi хар бошед, Nexi тоза 96 сол 15,000 сомониш мега, боз камтарагия савдо дорад гуфтагӣ, муомила дар назди мошин. дар рақамҳои рӯи экранро охираш 0707 қади дӯстони азиз, ҳатман ба ҳамин рақам метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтари Nexi-ро аз худи соҳибашон дастрас намоед.
дӯстони азиз, 4 июли мо Daewoo Nexi соли 1996 мотор объем 1.6 мебошад. коробкаш механикаи газу бензин кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ва қарор дорад дар ноҳияи Конибудом. даро электропакет, дискои простой, номерош транзит. хоб, нархи мошина дӯстони азиз 17900 сом мегӯяд. ҳолаташ беҳтарин. газу бензин кор мекунад. гази евро 4 315000 километр гаштагай. нафароне ки Nexi хар бошед дӯстони азиз, маълумот, нархи мошин 17900, боз камтарак гуфтагия муомилаи хуб дорад. мотор, коробка қадавои 100%, кузовшам тоза буд аз краскаш сабсавед. дар рақамои 982 61 07 07 дӯстони азиз, ба ҳамин рақам метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти айниқтари Nexi-ро аз худашон дастрас намоед. дӯстони азиз, панҷумин Nexi фурӯшимон соли 1995, мотор 1.6, коробкаш механикаи газу бензин кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. фақат краскаталаба, яъне ки бампери пеши ақибаш фақат краскаш мекунед, халос. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 8500 сом мегӯяд. утилизатсия кардагии тайёр. савдо мешавад гуфтагия, савдо дар назди мошин. дар рақамои 978 78 08 80 ба ҳамин рақамо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти айниқтари Nexi-ро аз худусиёбашон дастрас намоед. дӯстони азиз, 6 июли мо Nexi 2 ҳаста ки 2011 сол, маълумот, судишвариш газу бензин кор мекунад. мотор объем 1.6, коробкаш механика, 4 балони пачка дорад. ҳолаташ беҳтарин. нафароне ки Nexi дхар бошед, яъне ки Nexi хуб 2011 сол, нархша 40000 сомониш мегӯяд. боз камтараки дигар муомила дорад гуфтагай. 299000 километр гаштагай. дискош престижни, нархи 40 маълумот дар рақамои 778 88 81 11 ба ҳамин рақамо ҳатман дар тамос бароед ва маълумоти айниқтари мошинро аз худашон пурсон шавед. дӯстони азиз, инак 7 июли мо Daewoo Nexi соли 1995, мотор 1.6, коробкаш механикаи газу бензин кор мекунад. 11 моҳ тонировка, 11 моҳ дига ҳуҷҷат дошудааст. утилизатсия кардагии тайёр, 4 балони пачка часпондагӣ, дискои простой. мошини хулоса пони гуфтагия шумка кардагиай. краскаш нав бе ягон камбудӣ. нигоҳ кунед дӯстони азиз, қадду қомати мошина бинед чӣ хел, яъне ки ҳолаташ хубай. 95 сол, қарор дорад дар ноҳияи Конибудом. нархи мошин бошад 30000 сомониш мегӯяд. нархи охирша дигар савдо намешавад гуфтагиай. дар рақамҳои экрано метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти айниқтари Nexi-ро аз худусиёбашон пурсон шавед. дӯстони азиз, дигар июли мо Daewoo Nexi гуфтем, соли 1995, мотор 1.6, коробкаш механикаи газу бензин кор мекунад. мошин балонои пешаш 80% ҳастанд, балонои ақибаш 60%, краскаш кабуд, ҳолаташ хуб. нафароне ки 95 сол, яъне ки ҳамин сифеда дархост кардагӣ бидин, газу бензин кор мекунад. дар шаҳри Бохтар мебошад, пешина Қурғонтепа. нархи Daewoo Nexi шеринар 23000 сомониш мегӯяд. боз муомила дорад гуфтагай. савдо дар назди Daewoo Nexi гуфтагиай. дӯстони азиз, нафароне ки Nexi хар бошед, шеринар маълумот дар рақамои 970 36 16 36 қадам метавонед ба ҳамин рақам муроҷиат кунед ва маълумоти пурра айниқтари Nexi-ро аз худашон пурсон шавед. шербачо аз мо хоҳиш мекунам ба хотири меҳнатои мо лайкҳоро по-братски бизанед ва дар канал подписатсия кунед, чунки дастгирии шумо пешравии мост. ва агар шумо чунин мошинаҳои фурӯшӣ ёки техникаҳои фурӯшӣ барои реклама кардан дошта бошед, маромон дӯстон дар WhatsApp роҳ кунед, реклама карда дар кӯтоҳтарин муддат мошинаҳои шуморо фурӯхта медиҳем. дӯстони азиз, як таи дигар мошини, яъне ки арзонтарин 97 сол Nexi судишвариш газу бензин кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. документош буҷдагиян. газу бензин гуфтем дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа, дискои простой. нархиш 8000 сомониш мегӯяд ки боз камтараки дигар муомила дорад гуфтагиай. мошин нахаду маълумот дар рақами 902 97 55 22 ба ҳамин рақам ҳатман муроҷиат кунед ва маълумоти айниқтари Nexi-ро аз худашон дастрас намоед.
дӯстони азиз, инак 10 июли моҳ Daewoo Nexi 94 сол мебошад. мотор 1.6, коробкаш механикаи гази холиқади ҳаракат мекунад. мошин краскаш сафед, 4 баллони 80% дорад. дискоҳои простой гази холиқади гуфтем ҳаракат мекунад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. документи сола ҳам дорад. утилизатсия кардагӣ тайёр алиша мешавад. маромад гуфтагӣ вариантҳои алишаи пешниҳод кунед. нархи мошин 14 000 сомонаш мегӯяд ки боз камтарак муомила дорад. савдо дар назди мошин гуфтагӣ. дӯстони азиз, дар рақамҳои 883 05 32 32 қариб ба ҳамин рақам метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтари Daewoo Nexi-ро аз худашон дастрас намоед. дӯстони азиз, ин охирон эълон ҳаст, яъне ки Daewoo Nexi охирон эълон мон. 95 сол, мотор 1.6, коробкаш механикаи газу бензин кор мекунад. 4 диска баллон пачка, кузовуш тоза, мотор, коробка ходовой 100%, 4 дар электропакет, 4 дар яъне ки сентразамо гуфтагӣ. қарор дорад айни ҳол дар шаҳри Хуҷанд. нархи мошин бошад 23500 сомониш мегӯяд. маромад дӯстон, наварон ки Nexi тоза гуфтагӣ бо нархи 23500 сарошна фурохта мешавад. дар рақами 927 77 55 99 қариб. дӯстони азиз, марҳамат ба ҳамин рақам муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтари Nexi-ро аз худусиёбашон пурсон шавед. дӯстони азиз, боқӣ сарбаланду хонобод бошед. худованд нигоҳбон бошад. хайр дар паноҳи худо бошед.